салом ҷураҷони азизу меҳрубони ман. нос кашидан яке аз бадтарин одати мову шумост. чунки аз кашидани нос на танҳо худамон, одамони гирду атроф низ нороҳат мешаванд. офарин он занҳое ки мардҳошон нос мекашанд, аммо тоқат мекунанд. мегӯй дар даҳанаш пишак мурдай. офарин он таксистое ки пассажири носкаш мегиранд. ака мошинатан ман нош матуф кунам. офарин ё роҳрубоне ки носҳои туфкардаи онҳоро тоза мекунанд. ира кадом парранда ҷазир карда боша ин қадар бетаб? ман ин кора накардам хола. ман накардам. хола ин кор кори одамай. кадом қимбоқи нос туфкардай. всё ясно. ҳатто ҳамсоҳбаташон нороҳат мешаванд. камтар дутар бескин бӯй носат киштам ҷураҷон. биёем барои шумо нақл мекунам ки чӣ гуна ман нос кашида сар кардам ва чӣ гуна онро партофтам. як рӯз як кӯдаки ахмак кӯчама ба ман пешниҳод кард мани беақл бошам. конечно, як бор чашем ҳеҷ гап намешудагист. гарем дайнеки. аз ман якчанд муддате гузашт, сарам чарх зад, дилам беазор шуд, шикамам дардад омад. ана вақт ки нос сар шуд. нафасим танг шуда истодааст. шикамам дард дорад. ба фикри ман мебарам. серёзно? серёзно? ин қадар одам намурд ки ту мемрӣ? ту ик нагор. агар ман бумрам ту ҷавоб мегӯй. барои чӣ манро нос додӣ? ин қадар войма нака. ман я пичина бихин соз мешай. точно? конечно братан. на самом деле пичина хӯрдам, як оби дигарро айболошт нӯшидам, ҷорда соз шуд. оказывается носа дар шиками сер бояд кашид, на дар гурусна. на дар шиками сертон кашен ва на дар гуруснагӣ. нос як чизе аст ки агар нимишав наёбиша хобот намебарад. нимишаванд одами носкаша нос ё гӯшбирён пешниҳод кунанд, албатта носа интихоб мекунанд. боз як тахаллуқи ахмақонаи дигар ҳам доранд. носкаш бояд дард носкаш адонад. дар хобгоҳ соатҳои 2 ними шаб дарм тақтақ мешид. кушода мебинем ки як ҷондор айкайф носа хоб навурдесай. братан нос надорӣ? дорам. биё хайку. носам медодиш, ай хирсандӣ парвоз мекард. эне ки хирда гап ништай. аҳа, акнун гум шава дар ин ними шав дигар наё. но все равно меомадам. рости худам ҳам як вақтҳое мехел будам. як рӯз тобистон дар кӯча бо дӯсти худам равшан суҳбат доштам ки кайфи носм омад. халтаро баровардам ва ин хел фу. те чизи противно чӣ хел бикашӣ? ана ҳамин хел. гуфтам носо дар так забон партам. ҷурам халтаро даст қабз заду гуфт. илтимос ҷураҷон дуюм бор дигар чиза накаш ки ақм омад. ама дар хона дар дарони халдин якчанд халтаи свежи дигар доштам ва аз ин халтаи партагӣ ҷурам парво надоштам. хона омадам айдарани халдин халтаҳоро гирифтам ки сухани равшан дар ёдам омад. шояд ҳамин ҷаводари ман рост мегуфта боша. да конечно рост мегӯ, ту пойта придурок. майли давай дальше. саҳнаи 13 кадри 7 дубли 3. и начали. халтаҳоро бурда дарони сатили ҳоҷатхона партофтам, гуфтам ба ҳамин тамом. нишаста эпаи эҷодии худ шудам ки яки кайфи носм омад. ту набояд мара партои. мишай пешам. ҷурагӣ то ҳамин рӯза буд, бегум дафшай пешам. дар ҳақиқат данда кайфш омада буд. хез аз ҷод аз пайи ҷустуҷӯи ман шав. не хез мегум. не мегум хез аз ҷод. майли хай уговоритм кардӣ. ним шави сари корм хестам, берун баромадам, ай мардами берун нос пурсидам. ака нос надорӣ? не. ака нос надорӣ? намекашам. апа нос надорӣ? ты тупой? ну вроде того. ака нос надорӣ? ман чӣ носкашда монандам? вроди не. хай чӣ мепурсӣ? ана ҳамин хел якчанд каса пурсидим, ягонаш носкаш набуд. ба худ фикр кардам. вроде дар сатили ҳоҷатхонам нос ҳастай. не, ман набояд дар сатили ҳоҷатхонам носа гирма кашам. ман тупой нестам ку. рости рафтам айдарани сатили салафони носро баровардам ки буш задам пайни бимбарам. абрана партофтамаш ҳарчида ҳеҷ кас надидам, агаре шарманда мешидам. аз ҳамон рӯз дигар вообще ноза наздик нашидаму накашидамаш. як вақти дигар ҳам 6 моҳ накашида будам. бачаам акин пешниҳод кард ки паслед нарасай барои ман кар дигар накашу. хеч хеле братанӣ. паслед разим якчанд соли дигар давом кард. бародарони азизе ки то имрӯз ба нос ё сигарет даст назадаед, агар касе ҳатто дӯстатон ба шумо пешниҳод кунад, бо ҷасорат гӯед ки не, зеро қаҳрамон касест ки ба худ эҳтиром дорад. бисёр одамое ки носкаширо сар карданд пушаймонанд. онҳо мехоҳанд партоянд, аммо ин осон нест. рост мега.
ганда пушаймонам. оё аз ин рафтори худ ман шармандаам? албатта ки ҳа. оё аз ин кори кардагиам ман пушаймонам? албатта ки не. чунки имрӯз бароятон нақл мекунам ки чӣ гуна ман носро партофтам. дер лекин партофтам. ту боши оқил бош, партову наздик нашав. нозкашӣ на нишонаи мардӣ аст ва на чизи арзанда. ана ҳамин хел. саломатии худ, саломатии дӯстон, фарзандон ва ҳамаи одамони наздикатонро эҳтиёт кунед. бигзор шодӣ ва шодии рӯҳи шумо ҳамеша бо шумо бошад. саломатии шумо ва наздиконатон дар аввалият. ташаккур барои ба мо буданатон.